барои дастгирии мо ба силкаи зери видео буда регистратсия намоед. аммо вақт қадр кадан дар кораи падармон дарам, бояд донем ки беҳишт зери пои модарон аст. намедонам чӣ хесар кунам и қиссаи талха оби дида резондима гардонда саҳифа вақти хондан забонам печид чашмон торси хун шид ошиқи чашмоша кур кад меҳри модара надид ҷавоне буд бепадар калон кадаг гура модараш талабаи мактаб будаг мехон то хам нашава сараш кори бад намекадагу баъди дарсозхона рӯзуш бефоида намегузашуда китобхона тамом кадаг мактаба хостак таҳсила давом бута бачаи ба обрӯ шава пеши дӯсту душманда интизор набуд ки ошиқ меша ба як нигоҳ дига дарс намерафт пеши ӯ мерафт агар ба гоҳ давом дода гаштана рӯзаш мегузашт бефоида модараш насиҳат мекард гап мегардонди бача фикри ёдаш да духта буд не ки духта бераҳа ин намедониста хато мекунад да оянда да модараш гуфт ки ман дӯст медорам як духтарака бе ӯ наметонам дига бояд ӯ шава ай ма модараш фикр кард яке занаш битем соз меша ҳаёта бифаҳма баъде зиндагиш оғоз меша хоскори рафт хонаи духта оворозӣ шиданд бача ваъда дода модар ғамат наметун дига ҳамихе туи калон шид ба хоси худо барои зиндагии хуб волидайн додак дуо бача давом дод хондан ахирсан буд ба орзуш расид тамом кард донишгоҳа кори хуб ёфтак да насиб кор мерафт хона меомад зиндагиш хуб буд модараш хирсан буд ки бачаши шахси ба обрӯй уже занаш гапгардон ҳурмат намекард хуштомана бача ира медонист боло монда буд қадри зана чизе занаш мегуфт намекардак гапи ӯра модараш ноилоҷа рӯз да хона мекард гирья рӯзе занаш гуфт мехом тоқа кунему зиндагӣ бача гуфт я модар дорум да тамоми зиндагим ма чӣ хеӯра мепартом ки мара када калон занаш гуфт биё барем ӯра хонаи пиронсолон намедонист чӣ кор кунад чӣ хефамона очаша пеши модар омад гуфт як сола мерам хориҷа намехом тоқа бумонен то омадани мора бояд осоишгоҳ барем тона пага шумора модараш бовараш карда ки уҷа осоишгоҳ ай неке хонаи пиронсолон бурд модари бечорара баъде рафтак модар дидак аҳволи уҷара бачаша гуфтак тоқарам местум бачам да хона фарзанди бад ба ҳар ҳила фиреб кадаг очаша модараш розӣ шид гуфт интизор мешам омаданта модари бечора хиёл мекард осоишгоҳи одамое ки да уҷаам доран истироҳат рӯз гузашту мо гузашт дарак набудагай фарзандаш рӯзе савол дода касе ки интизори фарзанд буд гуфт шуморам як сол месен да и осоишгоҳ ӯ ҳайрон шида модар бо ҳайрат кадаг нигоҳ ба гирья ҷавоб дод гуфт иҷа хонаи пиронсолонай модари бечора ғалтид бемор шидам он замон фарзанд дарак надошта ки бемор шидай модараш ҳар рӯз кайфу сафо мекард намекард ёди модараш хонае зиндагӣ мекард меовард ҷуроҳоша фикр намекарда ки да хона тоқаи занаш рӯзе бача дид чӣ хе ҷураш гап мезад қатъи занаш дилиш монда гай ҷураш баъду кад фикри модараш рафт хонаи пиронсолон хоста хабар гира очаша ба гапи шаймон шидима бусида почаша не ки афсӯс нарасидак ба дидори оча гуфтан модари ту хела пеш тарка дунёра бача надонист чо куна гирья куна ханда куна намедонист дига кори хуб куна ё ганда куна хоса хона бирава и хабара бигада занаш вақте хона омадид занаш қатъи ҷурай ҷониш ба ғазаб ба қатл расонид ҳардуи увора да ҳаёт тоқа мондак гирифта кунҷи зиндона дига дар кор набуд ҳеҷ када баъде занаш вафот карди хели фарзанди бада худованд ҷазоша додак қадр